ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони ютуб канали мо Насим Теҷи. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар ҳама каса хуб ҳастед? Зиндаву сарбаланд бошед, худованд нигҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, имрӯз 21 феврали соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомон мебошад. касоне ки хонахар бошад ҳамин навора бо диққат то охир тамошо кунед. Имрӯза навор фақат хонаҳои фурӯши аз шаҳри Душанбе иштеган, яъне ки хонаҳои фурӯши ва квартираҳои фурӯшӣ иштеган. Дӯстони азиз, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартираҳои фурӯшӣ, мошин, хона, замин, ягон техника аппарат, холаса дӯстони лобои чиздорӣ ҳатман дар ватсаби 911 32 43 44 суратоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пуррааш роӣ кунед. Реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Раҳмат барои дастгиритон. Зиндаву сарбаланд бошед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстон, беҳтарин хабар барои муҳоҷирон. Марҳамат бизнеси тайёр аз 600 рубл то 3000 рубла, яъне ки бизнеси кроссовки мебошад. дӯстони азиз, бародармон интернет-магазин дорад ки беҳтарин нархҳо ҳастанд ва беҳтарин качествени мебошад кроссовкиҳошон ва силкаи телеграм каналшо дар таги комментарий мондаги ҳатман дорем подписатсия кунед. ҳамрӯза аз нарху навои кроссовки ва аз моделҳои нав бохабар мешавед. инҳо дӯстони азиз танҳо обтоби фурӯхта мешавад. тамоми ҷойҳои федератсияи Россия доставка мекунад. марҳамат рақамҳое ки дар экран мебинед метавонед дар рақамҳош муроҷиат кунед. мегузарем ба якумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чиртак гуфтагай, яъне ки 5 дара хона ҳастаи дӯстон. гуфтагай ки дута подвал дорад, ҳаммоми дарунша дорад. хона бо хишти пухта сохта шудааст, яъне ки хонаи беҳтарин дар 6 сотих замин ҷойгир шудааст. 2 то подвал, 5 дар хона, ҳаммоми дарунӣ дорад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш садфоиза ҳастанд, яъне ки дӯстон хона коробка ҳастаи обу свет мушкилӣ нест. марҳамат метавонед дар рақамҳои рӯи экран буда нархи хонара 435 000 сомониш мегӯяд. сарошна гуфтагиҳои фурӯхтан дар қурай гуфтем 5 дар хона ва 6 сотих замин, обу свет мушкилӣ нест. нархша 435 000 сомониш мегӯяд. дӯстон, касоне ки агар аз номи сомонаи мо Насим Теҷи салом расонед, боз иншоалло ки арзони хуб мекунад. рақамҳо барои тамос 901 10 26 62 қади ватсап дорад ва номери дасти ҳардуш кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад аз шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Чорбоғда қарор дорад. хона аз 4 дар хона иборат буда ва дар 6 сотих замин ҷойгир шудааст. гирду атрофаш маҳкам, ремонтҳои беҳтарин, банияи дарунӣ ҳастай. нархша 470 000 сомониш мегӯяд. иншоалло ки боз камтарак дигар савдо дорад. свет дар наздикиш ҳастай. нархаш гуфтем 470 та. рақамҳо барои тамос 919 48 03 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, мегузарем ба эълони навбатиамон. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа, деҳаи Дарёобуда қарор дорад. 3 дар хона ҳастаи дӯстон ва дар 2 сотих замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 320 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонаи заминӣ гуфтагӣ дӯстони азиз, дар ноҳияи Фирдавсӣ гуфтем, ҷамоати Чимтепа ва деҳаи Дарёобуда мебошад. гирду атрофаш маҳкам. нархи хонара бигем 320 000 сомониш мегӯяд.
рақамҳо барои тамос 978 08 0088 каде метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гулбута мебошад. 2 дархона ҳастад ва дар 4 содиқ замин ҷойгир шудааст. Гирду атрофаш маҳкам оби свет постоянӣ ҳастад. Гуфтаги ки якчанд чизоша яъне ки мо намегирем, ба ҳама чизош паштӣ фурӯхта мешавад. ва дӯстони азиз, нархи хонара 340 000 сомониш мегӯяд. Дар хона гуфтем 4 сотиқ замин иваз карда мешавад ба ягон электромобил қаде, яъне ки алиши ҳастад. дӯстони азиз, 555 56 41 43 қаде метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, боз ҳастаи актор як хонаи заминӣ срочна фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино қарор дорад. Дар хона ҳастад дӯстон, гирду атрофаш маҳкам ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Нархи хонара 200 000 сомониш мегӯяд. Боз камтарак саводо дорад. Рақамҳо барои тамос 918 42 21 94 қаде метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра анқарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар назди части 3502, яъне ки Кулписта гуфтага ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Аз ваданасос то хонара 5 километр роҳ мебошад. ҳавли зиёда аз 3 содиқ заминай ва 4 дархона свет опастанӣ ҳастад. хона яъне ки беремонт гуфтагиай. илтимос беҳуда занг назанед. 4 дархона 3 сотиқ замин гуфтем. нархи хонара 370 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 965 0095 қаде метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ деҳаи Дарёобода қарор дорад. 2 сотиқ замин ҳастад гуфтем дӯстон. дар хона яъне ки хона дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирду атрофаш маҳкам. нархи хонара 200 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 003 99 88 83 қаде метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатӣ он квартираи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафҳои Гипраземда қарор дорад. духонага квартира гуфтем дар 2-ум этаж мебошад. дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед ки ремонтҳои хуб кардагиай. оби свет мушкилӣ нест. гуфтем дар тарафҳои Гипразем. духонага 45 квадратни метр масоҳати хона. ва дӯстони азиз, нархи квартира 245 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 077 92 82 82 қаде метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависед ки акай насфинтаҷа илтимос аз шаҳри Душанбе як хонага ба навор бигир. ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастад дар шаҳри Душанбе, яъне ки квартираи фурӯшӣ як хонаҷа 47 квадратни метр дар 9-ум этаж дӯстон мебошад. квартираи фурӯшӣ
нархи хонаро 445 000 сомониш мегӯяд, камтарагӣ дигар савдо дорад. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра aniq аз худи соҳибашон пурсон шавед.